давати баҳорӣ ба хидмати ҳарбӣ идома дорад ва мувофиқи маълумоти охир нақшаи ҷумҳуриявӣ 70% иҷро шудааст. дар ҳамин ҳол баъзе аз минтақаҳо дар бораи иҷрои пурраи нақша хабар доданд. аз ҷои доштани шикоятҳо дар бораи шеваи даъвати сарбозон ё ба истилоҳ сарбозшикор метавон хулоса кард, ки на ҳамаи ҷавонон хоҳиши ба хизмати ҳарбӣ рафтанро доранд. барои чӣ ҷавонони тоҷик намехоҳанд хизмат кунанд ва бо кадом шароит розиянд ба хизмати ҳарбӣ раванд? аз сокинон пурсидем. ба фикри шумо барои чӣ ҷавонон хоҳиши ба хизмати ҳарбӣ рафтанро надоранд? Я мекунам условие нест. условие нест? масалан чӣ сабаб? Ҳара ман 3 бача дорам, якташ помирда хизмат кард. Дига камтар условияш нест. Авқуташон аз намебинам. чӣ шароит хеле условия шавад, ки ҷавонон хоҳиш пайдо мекунанд ба рафтан ба? Я мекунам ин дембилӣ мешавад, мезанам бачоя. Барои ҳамин намераванд хизмат. Ҳамаш институт мераванд. Не видят потенциала в армии. Например, можете дать? Например, не видят пользу в этом. У них есть потенциал, допустим, они могут подумать, что а что я обрету за эти 2 года в армии или год. Он если обучится чему-то, допустим, в университете или какие-то курсы, он начнет зарабатывать деньги. В современном мире у всех идет ориентация зарабатывать деньги. К сожалению, патриотизма становится все меньше и меньше. шумо худатон мехоҳед рафтан хизмат? насибо донишгоҳ буд мекунем, як сол хизмат меёбем. хуб дар бораи шарту шароити хизмат фаҳмидаед, шунидаед аз дӯстон шояд аз ҳозир ба фикрам хуб шудага нисбат ба аввал. нисбат ба аввал? хуб барои чӣ? مثلا шумо гуфтед ман мехоҳам рафтан, аммо бисёри ҷавонон намехоҳанд рафтан. ба фикратон барои чӣ? Чи ба фикрам ин муддати дарозе 2 сол, 1 сол шава ба фикрам ҳама мерава. яъне айб дар муддат азизан. хуб бо як хел ҷойда ба фикрам шароит уқа хуб нестанд, ҳамин рафтагӣ мега ки фаҳмо хай хизмати ҳарбӣ рафтани қарзи шаҳрвандӣ ҳар як нафар аст, қонун ҳамин талаб мекунад, аммо маҷбурии хизмат ба бурдан ба фикратон тавассути аблағ ва маҷбурӣ мебаранд, ин хуб аст? не хуб нест. Бояд ҳар як ҷавон хоҳиши худишкатӣ барава. дар ҳамин донишгоҳи мо ҳамин рӯз як гурӯҳ донишҷӯён бо хоҳиши худашон ихтиёран ба сафи армия рафтанд. аз назари ман он чӣ ки ман бо чашми худам мебинам шуурнокини ҷавонони имрӯза дар тоҷикистон баланд рафта истодааст ва ҳисси ватандӯстию ватанпарварии онҳо ҳам низ баланд рафта. албатта ки ин ватана ки ҳимоя мекунад? мо тоҷикҳо бояд ҳимоя кунем. ин масъулият дар гардани мо аст.